Салом алейкум да ҳама подписчикои канали Абдуллотиҷи. Бародарон, бо рӯзам аэропорт омадед ва омадем барое ки я бародарам дастрочи ҳамирӯз гирифтан дар кораш буд. Билета пурсидем 29 гуфта будан ҳамирӯза худаш да реси бегаангинаш да. ва аз сабабе ки ӯ бародаронам дер кард, вақте ки ҷо камтар мона билетоам қиматтар мешава. ҳамирӯза худаш да 32500 харид билетча. Бародаронам вообщем медоне ки идам хичам қариб омадестай билето камтар қиматтар. душанберам Узбекистонам ва бисёр бародароми Узбекистона ба охирои моҳа мепурсанд. вообщем Узбекистон билетои арзонша чихе бугум рейсои прямоиш ҳастай қиматтаре то охири моҳа ҳастай ва ҳамин рейсои чартериш арзонтаре ки билетора ин ҳафта ба ҳафтаи дигаша арзонтар сар мета. барои ҳам кадоме ки мақсад баҳо охирои моҳа гирифтани боша хубаш як ҳафта монданаш да билетша бигира. нашуд багажиш камтар суҳбат мекунем. хуби тенҷи ака чо кади ака гап навезани ягон чи. Салом алейкум. Бачаи хубае? Гап нест ака. Торо хубае дига? Шукрунай Аллоҳ. ва бародаронам дар бораи багаж гуфтем гап мезанем. Сомон айр вообщем багажиш 20 килои 7 кило ручной. Агар ки зиёдам шавад давлати қонуниш 385 рубл да касса худаш биспорен. 1 кило зиёд шид сари 1 килош меспорем, 5 кило зиёд шид сари 5 кило. ва ҳамиш да бисёр одамо мақсад самолёти Узбекистон да мехаранд, самолёти ютер SM да мехаранд ё разница мекунанд бародаронам. барои ҳаму ҳастанд самолётое ки ба сари багаж ҳисоб мекунанд. 1 кило ҳам ки зиёд шид сари багаж ҳисоб мекунанд. барои ҳамо хай бо вообщем пурсидан хубтара. баъдан билетои Узбекистон ҳар як видеом да мақсади на видеои ояндам да мемонам номерои авиакассаре ки метавонед билетора арзонтар бигирен. бисёр бародарон ҳамроҳӣ кардем. нархҳои билет вообщем 25500, 27700, 29200, дастрочни да 31, 32, 33. ҳамин нархҳои душанбе то ида ва ҳамин рӯз мегӯем ай 22 то охири моҳа арзонтар буд. 22200 то 23600 буд. ин рӯз бо занг задан мона ки мақсад ҳамин билетои арзон уже вақте ки ҷо камтар мона қиматтар меша уже ай 26 то охири моҳа арзонтар ай. моҳи июн рейсои прямоиша сар додагӣ нестанд бародаронам. иншаллоҳ ки агар да фурӯш монанд морам хабардор мекунанд ва морам дастрочни видео мекунем, шуморо хабардор мекунем. баъдан як чизи дигара гуфтанитон будам ки ҳамин бародар вообщем худаш дар дигар шаҳр буда документ рӯи кардагӣ буд. мара гуфт бигиям документро гирифтагиам дар хонаи. ҳамин рӯз худман дидам баъд ёд мезад ки ҳавай да паспортишу аттестатиш да даст май. агар ки бародарам дидеста боши ватсап да я бинавис ки вообщем намедонам 10 рӯз шид 15 рӯз шид я моҳ шид. мақсад номерои ма киштагия только ка ватсапати кор мекунам. я мақсад гап зан ки бо фикр накунӣ ки бомона киштем. ватсапам постоянно кор мекунад. ва баъдан бародаронам бисёр савол метавонед ки рейсои тоҷикистон россияро савол метавонед ва мо ҳам авиакассаҳоро мемонем ки ва мепурсем бо рейсои тоҷикистон россияро мега яке сар метиҳанд бо я қапидаш мешава я хача қапида намешава. ба ҳар ҳол огоҳ кунем авиакассаҳое ки мақсад дар комментария мемонем. ба ҳар ҳол огоҳ кунем ки мақсадест чо шидак билет хабардор кунем. нашуд духтараш дар территориятон меспоре ё ки дар ягон клиника меспорен фарқ надорад. главни ҳамун 3 рӯз вақт дорад течени 72 саата бояд ки парвоз куне. агар ки соатиш мақсад ҳамун муҳлатиш ки буд шава дига дестоват намекуна. одамое ки ваксина гузаштагианд ва ё ҳам бояд ки обязательно духтар биспоранд. баъдан дар бораи
кудако то 2 солара 600 рублай. баъдан мақсад ҳаст кӯдакое ки дар Россия таваллуд шудагианд ё ки паспорт надоранд ва ё бояд чӣ кунанд ва ё бояд возвращение бигиранд. вақте ки возвращение гирифтанд дар вернус дар кор нестай метавонанд ки бе ягон проблема парвоз кунанд. ва дигар шаҳрҳои Россияам ҳаст ҳамаш не Екатеринбург ё ки Новосибирск мақсад рейсҳои душанбе ҳастай метавонӣ авиакассаҳоро бопурсӣ билетотона бигирӣ ё ки метавонӣ ки пересадка хати бигирӣ ӯ тараф Домодед ва баъдан Домодед ва душанбе. общем баъдан бисёри баъд савол метавонед ки мақсад ами билетҳои Москва Кулов, Москва Хуҷанд рейсон нестанд. ай Москва фақат душанбе мепара. баъдан саволотона мебинем бародаронам бо ба ҳар ҳол ёдум мебурӯя айвунукова. в общем билетҳои ютер моҳи июн 18-ки 3-м 10-м 17-м да сар додагиан ютерае агар чемай рейсе ки мақсад сомон эф сар метия арзонтар ӯ нархо нестае камтар қиматтарай хеле қиматтарай. регистратсия душанбеам хай бигем ним саат пас сар мешава. регистратсияшона мегузаронанд бародаро. аэропорти Внуково мепурсем ки ҷои духтурспорӣ дора. бале бародаронам аэропорт Внуково ҷои духтурспорӣ дора. метавонанд одамо да онҷам ранги аэропорт Домодед вае ки теченияи 2 саата тайёр мешава баъд аз споридан. хайбо иншаллоҳ бародаронам ягон хабари нав шава если чо хабардортон мекунем. боше бародаронам дастгирии шумо пешравии мо